Я историяки сайтум тенаои рафтая дастгирӣ де унакне. муҳаммад, ман сайти ҳамида ҳайрон як чиз шудам. Ман нафаҳмидам ки одами 800 подписчик дошта сайт чӣ тенаҳое мерафта. И админи ҷангалистону шамияй? Падо таърифаш кардани ҳич набудай ку? Бо ман гуфтам ти ягон героӣ? Наханд. чокади братишка? Бача гуфтам наханд. ака фаҳмиди ки ман кӣ будаям? барои ҳамин касе ки маро таъриф кадай рост гуфтай. мебахши ака, ман нафаҳмидам. бахшиш дигар такрор намешавад. мебахшумад. не ки аввал ту бояд маро бибахшӣ.